من از اینا یگان چی طلب نداشتم. من بچه مرا نمیکشتن، خانه من میگرفتن، همه بایگری من میگرفتن و بچه من نمیکشتن. برادرشون аз марги ягона писари ин хонавода беш аз 1.5 сол мегузарад. қарори додгоҳ ки талаби ҷубронро беасос донистааст, онҳоро нигарон кардааст. расход берасход мешавад. من در سن 65 سالگی 3 کودک در کفت من اینا رو به وایا رساندن در کار، خوراندن در کار، پوشاندن در کار، اینا کلان شوند. مقصد همین که ما بین که در یک حوله همیشه کوتاه میدهک زندگی میکنیم. ба қавли падари меҳроҷиддин, марги писараш ва парвандаҳои додгоҳи ӯ ба вазъи иқтисодиву равонии аҳли хонавода таъсир гузоштааст. беҳа таъсири вазмин гузошт. мана модараш касали шуд, қариб ба ҳалокат мерасид. мана апаш ҳамиша касал шид. мо вазминӣ сахт кашидем. аз ино мо ягон чизе надидем. дар пайванд ба марги меҳроҷиддин як корманди собиқи шӯъбаи вазорати корҳои дохила дар шаҳри ваҳдатро ба ҷавобгарӣ кашида буданд. додситони ӯро ба хунукназарӣ ҳангоми иҷрои вазифа муттаҳам карда, вале моҳи ноябри соли 2021 бар асоси қонуни афв парвандаашро баст. тибқи иттилои эътилофи зидди шиканҷа ва беҷазоӣ дар тоҷикистон ки аз ҳуқуқҳои хонаводаи меҳроҷиддин ҳимоя мекунад, додгоҳи ноҳияи исмоили сомонӣ афви ин афсари собиқро асос карда, талаби ҷубронро рад кардааст. бо ин ҳалнома розӣ нашуда, мо ба коллегияи судӣ оид ба парвандаҳои граждании суди шаҳри душанбе шикояти кассатсионӣ пешниҳод кардем ва 1 декабр бо қарори суди шаҳри душанбе ҳалнома бетағйир монанда шуд ва шикояти кассатсионии мо беқаноат монанда шуд ва қонунгузорӣ пешбинӣ намудааст ки агар корманд аз ҷониби корманд зарар расонида шуда бошад, дар он вақт мақомот бояд аз бюджети мақомот ҳамин зарар барқарор карда шавад ва мо бо ин қарори суди шаҳри душанбе розӣ нестем ва оянда шикоят ба суди олӣ пешниҳод мекунем. ба иттилои вазорати умури дохилӣ, кормандонаш меҳроҷиддин гадозодаро шиканҷа накардаанд. намояндаи ин ниҳод ҳангоми мурофиаҳои додгоҳӣ пофишорӣ намудааст ки ниёз ба пардохти ҷуброн нест. меҳроҷиддин гадозода ба қавли падараш гоҳе аз ҳисоби муҳоҷирати корӣ ва гоҳе аз ҳисоби нигоҳубини чорвои ҳамдиягон пул меёфт ва рӯзгорашро пеш мебурд. аз ӯ 3 фарзанд мондааст.